2 ноябри соли ҷорӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе махсусан дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳр муҳтарам Рустам Эмомалӣ сеюмин фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони шаҳри Душанбе таҳти унвони зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст дар ҳошияи 30-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурияи Тоҷикистон оғоз гардид. дар кушодашавии фестивали мазкур Одилзода Дилбар Раҳим, муовини раиси шаҳри Душанбе, Собирзода Парвиз, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурияи Тоҷикистон, Раҳимзода Шаҳзод, сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, инчунин директорони мактабҳои варзишӣ иштирок намуданд. Нахуст Одилзода Дилбар Раҳим, муовини раиси шаҳри Душанбе баромад намуда иброз дошт. мақсад аз баргузории фестивали мазкур ин баланд бардоштани ҳисси миллӣ ва худшиносию ватандӯстии ҷавонон, ҷалби онҳо ба варзиш ва мусоидат дар рушди тарзи ҳаёти солим, пешгирии бемориҳои сироятӣ, махсусан бемории фарбеҳӣ дар байни ҷавонон, инчунин густариш бахшидани ҳамкориҳои мутақобилан судманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо муассисаҳои таълимии пойтахт, дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ ва ҷалби онҳо дар муассисаҳои давлатии мактабҳои махсуси варзишии захираҳои олимпии шаҳри Душанбе дар самти варзиши касбӣ мебошад. баъдан Парвиз Собиров, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурияи Тоҷикистон баромад намуда зикр кард, ки фестивали мазкур зери сарпарастии раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ гардида истодааст. мақсад аз ташкил ва баргузор намудани фестивали мазкур рушди намуди гуногуни варзиш дар пойтахт маҳсуб ёфта ва василаи тарбия намудани наврасону ҷавонон дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои болои миллӣ арзёбӣ мегардад. дар фестивали мазкур дастовардҳои варзишӣ, донишҷӯёни донишгоҳу донишкадаҳо, инчунин коллеҷу омӯзишгоҳҳои касбӣ техникӣ ба намоиш гузошта шуд. бояд гуфт, ки тибқи нақша дар доираи фестивали мазкур мусобиқаҳои варзишии волейбол, футболи хурд, баскетбол, тенниси рӯи миз, шоҳмот, гӯштини миллӣ ва варзиши сабук баргузор мегарданд. лозим ба зикр аст, ки мусобиқаҳои варзишӣ дар доираи фестивали зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст то 14 ноябр ҷамъбаст гардида ғолибон 15 ноябр бо медалу диплом, тӯҳфа ва ҷом, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе омода гардиданд, сарфароз гардонда мешаванд.